Москва рафтам. Пас дар он ҷо дохил шудам. Дар муддати дар он ҷо хонданам ман видеороликҳои ҷиҳодиро медидам ва ба ман хуш омад. Ман мехостам ба давлати Сурия равам. Пас ман бо рафиқам Шер Шаҳром, сокини шаҳри Чкалов, бо ӯ ба алоқа баромадам ва аз ӯ пурсон шудам, ки ӯ дар давлати Сурия будааст ва маро таклиф кард ва манам пурсидам, ки чӣ тавр бояд равам. Баъд ӯ ба ман рафтанро гуфт. Ман аз шаҳри Москва, чиптаи Москва, Кишинев, Стамбул чипта харида ба шаҳри Стамбул рафтам. Аз он ҷо ба давлати Сурия рафтам ва пас аз рафтан яъне муҷоҳидон моро вохӯрӣ карда гирифтанд ва ҳамаи ҳуҷҷатҳоямонро даронданд. Пас барои ба ватанам баргаштан ҳуҷҷатҳоямонро сӯзонданд. Баъд моро тахминан моҳи октябр буд, моро ба таълимгоҳ бурданд. Дар он ҷо забони арабиро меомӯхтем ва истифодабарии силоҳро, автомат, калашниковро. Баъд аз он ҷо моро гирифта ба задухӯрд, яъне ҳамчун посбон ба шаҳри Кобани давлати Сурия бурданд. Дар он ҷо тайёра омад ва дар вақти зарба задан якчанд рафиқонам вафот карданд. Якчанди онҳо оиладор буданд. Оилаи онҳоро ба дигар арабҳо ба шавҳар доданд. Баъд дар ҳамон вақт манам захмӣ шудам ва маро ба шаҳри Минбиҷи давлати Сурия бурданд барои табобат. Пас аз бурдан ба ман маблағ надоданд, ки барои табобат карданам ва ман дар он ҷо як шахсро, арабро вохӯрдам, аз ӯ маблағ гирифта худро табобат кардам. Ман аз рафтагиам хеле пушаймон шудам, ки ман фикр мекардам, ки он ҷо давлати исломӣ аст ва ҳамаи мусулмонҳо дар ҳамон ҷоанд. Ман аз рафтагиам, аз кирдори кардагиам пушаймон шудам ва ба ватанам ба фикри ба ватанам баргаштанро кардам. Пас бо як араб ҳамсӯҳбат шудам, ба ӯ хоҳиш кардам, ки маро ба давлати Туркия барад. Ӯ ба ман гуфт, ки ман ёрдам медиҳам. Баъд бо ҳамроҳии ӯ ба давлати Туркия рафтам. онҷо ман бо вазорати корҳои дохилӣ ба алоқа баромадам. Вазорати корҳои дохилӣ маро бо посольствои Тоҷикистон, ки дар давлати Туркия буд, ҳамсӯҳбат кард ва ба ман шиносномаи муваққатӣ карданд ва чиптаи ҳавопаймоӣ гирифтанд. Санаи 17 июли соли 2015 ман ба шаҳри Душанбе омадам. Баъд маро аз он ҷо ба шаҳри Хуҷанд оварданд. Ва ман дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки ба ҳамаи ҷавонон ва шармандон, ба ҳар гурӯҳҳои радикалӣ ва ҳар гапҳои росту дурӯғи мардумон бовар накунанд ва ҳамаи кӯшишу ғайраташонро ба давлати худ, ба ватани худ сарф кунанд ва оилаи худ.